ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Авто ТВ. Ҳама каса хубен тинҷен. Ина ба хотири шумо, ба хости шумо фақат ва фақат мошинои советски набор кардем ки шумо тамошо кунен, роҳат кунен. Аддуши лайк шапак кунен, комментария нависен ки боз аз кадом маркаи мошино зиёдтар фонни зубор набориш кунем. Мо мақсад некси боша, некси набориш мекунем. лайкҳоро занед. Шумо дар канали Авто ТВ ҳастен. Фақат дастгирӣ кунен, барои реклама муроҷиат кунен. Замин, хона, мошина, квартира мо реклама мекунем, фурӯша мегузорем. албатта дар каналҳои худмон дар тикток, инстаграм фурӯхта метем. ва дар комментария нависен набор маъқул боша, агар ба пеш лайк шапак кунен, барои реклама муроҷиат кунен. Дар комментария нависен. Хулос аддуши падилиса кунен. Набора фақат амакиётонда, бобоотонда, студентҳо роӣ кунен ки фақат ба хотири ҳам бачаҳо эълон аз ҳама ки набора шумо тамошо кунен бачаҳо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. як дона мерседес ба хотири бачаҳо хоҳиш кардан ҳамеша мондем. далши фонни молодёжная. хулас мерседесечка красо элегантский меганша. солиш 1994 дар шаҳри душанбе. 38 мега бо савдош мекунанд. газ евро 4 плюс бензин. мотор 1.8 коробкаш механика. ҳуҷҷатош то моҳи ноябр ҳастастани чотка дар ҳолати хуби техникӣ нахаду мошин гаштаста. масъалаи краскаша мега трешина надорад. созака. хулас дута ватсап, я ватсап, я дастӣ мондагием. 907 61 92 81 ватсапшон. 987 56 25 08 дастӣ занг мезанед, масъал мекунед. ҳама мошин маъқул боша бачаҳо мегирен ша. марамат тамошо кунед. далши фони советскиё. мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. ваз 21 ҳастае ки соли бароиш 2004 солай. дар шаҳри душанбе 12500 сомега бо савдои хуб мекунанша. дар ҳолати хуби техникӣ нахаду савдо мешава. бо нархи 12500 бо муомилаам хулас мекунанша. лада ваз 21 марамат занза 2004 сол. газ плюс бензин. мотор 1.7 механикае. савдо дар назди мошин дар шаҳри душанбе. мошинча мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. рақами 94 15 14 66 занг масъал кунен. дорои 7 моҳа ҳуҷҷат. мошин нахаду срочно сундакор савдо мекунед. 2500 муомила дорад. хеле нагуфтан ки алиши ҳаст нест, қайд накардиян. ҳай ба худотон акада занг мезанед. рақамои 914 маслиҳат мекунем, маъқул боша мегирем. бачаҳои хоҳиш кардем ки ҳамин хеле 21 набор кунем. ҳамеша ёфтем, пешниҳод шумо кардем. барои ман занг зад худотон бо маслиҳат бикунем. бардер азиз, мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. ваз 2114 ҳастае ки танировка ҳам дорад. дӯстон азиз, 4 моҳ танировка дора. утилизатсия ҳам кардаги ҳастаиша. номери транзит бениҳоят тоза фасони хусуси краскаи сафеда. бардер азиз, 23 мега бо савдо мекунанд. солша 2006 гуфтиян. дар шаҳри душанбе асар қарор дорад. бензин холӣ. мотор 1.6 механика бо савдо мешавад. танировка утилизатсия кардаги ҳуҷҷатҳо тамом мақсад шудагӣ бо муомила хулас мекунам меган. 4 моҳа танировка дора. утилизатсия кардаги ҳамиқа ки документош тамом шудагӣ. бардер азиз, хулас бо камтар савдо мешавад. алиши вантиро қайд кардем. худотон мо занг маслиҳат кунед. аз оми канали Савдо ТВ бо камтар арзонтон мекунам. бардер азиз, барои ман занг худотон бо маслиҳат кунед. ҳама каса лайкро занед, дар канал подписатсия кунед. замин, хона, мошин реклама мегирем, фурӯшта мегзорем. иншоалло бардер азиз, кортона тамом мекунем. барои ман занг зад нашоти мошин бо маслиҳат кунед. рақами 177. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ ирӯзамон. ваз 21099. бачаҳое ки любители ҳастен тамошо кунед. 7500 қа қимат нест. ҳамин болои қошои пешаш камтар нигоҳ кунед. краска масъалаш вазиятш безеб бардер. мақсад сӯхтагии автода. бензини холӣ. системаи мотор соз. ҳадавои соз. мотор 1.6 механика. газ бензин мақсад кор мекунад. 4 балон нав задагӣ. пусидагӣ надорам. муомила хулас мекунем ша меган. ҳамин пешаш камтар масъалаи краскаш вазиятш безебай. тамом дига у тарафаш ягон кам надора. 7500 бо савдо ҳам мешавад. бачаҳое ки хоҳиш кардем ки ҳамхеле 21090 навор кунем, ҳамеша ёфтем, пешниҳод шумо гардондем. мумкин бачаҳо дар комментария нависанд ки
мақсад металло ма навор карден. ҳастае бачаҳое ки хеле мушинро хоҳиш мекунанд. мо мемонем бародари азиз, ин навора фақат бобоатон рой кунен, амакиётонда студентҳо рой кунен, хеле мушинро мақсад онҳо бисёр мехаранд, ба ҳамон хотир мо навориш кардем. марама занг зан нашоти мошин маслиҳат кунем. бародари азиз, номерро барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира мо реклама фурӯшда мегузорем. фақат мақсад аддуши дастгирӣ, лайк ва подписат аз ҷониби шумо шава. агар мақсад мошинои арзон аз ҷониби мо мешава, навори банда худо хоҳад аз рӯи комментар навор мекунем. агар кадом мошин бисёртар боша, агар мақсад агар мерседес зиёд боша, пони мерседес збор наворш мекунем, ё ки некси боша, некси навор мекунем пони. аз рӯи комментари шумо мо кор мекунем худо хоҳад бачаҳо. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии рӯза. ваз 2106 астае ки 06 фурӯшӣ, солиш 98 сол. дар ҳолати хуби техникӣ нахаду савдо мешавад бо нархи 18000 сомонӣ. краска тоза савдо мешавад бо нархи 18 бо муомила дорад. савдо дар назди мошини дар шаҳр Душанбе. бензини холӣ, газ, дизел зангин астай. мотор 1.5 механик ҳастон азиз. срочна 10000 соли 1996. мошин 2106 нахаду яксора ҳуҷҷат дора. алиши вариантро мебинем, худотон бо пешниҳод кунем, мумкин алиш кинем меган. мақсад агар маъқул боша. моторшам 1.5 коробкаш механика, чӣ мега карбюратор, баллоно хулас зур савдо мешавад. дар назди мошин беҳуда занг зада просто так нороҳат накунед азиз. краскашам тозак фасон хушрӯ савдо мешавад. муомила хулас мекунаша марамазанда маслиҳат кунем. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. лада приора астае ки ҳуҷҷати солона дора. гази евро 4 задагӣ. мотораш камтар кор дора, мега дар дора. хулас занг зада худотон маслиҳат кунем бародари азиз. солиш 2008 сол дар шаҳри Душанбе савдо мешавад бо нархи 19000 сомонӣ. бо камтар муомила мекунаша. бензин, газ. дар ин мошин мақсад полико тоза. масъалаи моторш хай гуфтиян ки камтар кор дора, чӣ дарди дора нагуфтам. мақсад бензин, газа, мотор 1.6 механика. нашоти маълумотҳои пра рақамҳои 00 58 88 133 ра занг мезанен. ҳами яккада муомила мекунем, мақсад муроҷиат кунен. коли маълумотҳои праша метиантона маъқул боша, ҳам приора мехарен. 19000 мега бо савдо дора. гази евро 4, мотор камтар, хулас кор дошта. мараман занг худотон бо маслиҳат кунем бародари азиз. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 астае ки солиш 2000 сол дар шаҳри ваҳдати бостонӣ қарор дорад. 13500 меганаша бо савдои хубам мекунаша. масъалаи краскаш бад нест. мотор, коробка ходовой мақсад зур чотка. 13500 бо савдо мекунаша. газ плюс бензин, мотор 1.6 механика. алишам мешавад бо ягон 015 ёки 099 бошамага алиш мекунем. нашоти мошин нахаду мотор инжектор савдо мешавад. харидор аниқ боша, мақсад муомила мекунем. фақат ки дӯстон беҳуда нороҳат накунед. 13500 просто алиё салом алейкум арзон меша намеша. нарха просто пурсида майли хай гуфта хеле накунед бачаҳо. конкрет харидор нашоти ҳар як мошин. занг зада аз номи канали савдоти бо муомилаи хуб иншоалло ҳамроҳи шумо мекунам азиз. нашоти мошин ами рақами 901 300 130 ра занг зада маслиҳат кунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ваз 2104 астае ки тоза советский, солиш 1991 сол дар шаҳри Исфара қарор дорад. 15000 мега бо савдои хубшам мекунаша. моторш 06, мошини худаш 04. коробкаш механика. ам мошини дарозада, мақсад кузовш камда дароза барои бор кардан ягон чиз чора хулас. барои савдоам беҳад удобни. 06 моторш, коробкаш механика. состояние дар ҳолати хуби техникӣ. мақсад во хароши состояние меган, техпаспорт надора. намиқа маълумот дӯстон азиз. хулас бо худотон занг зада
نشاطی ماشین مستیت کنین کراسکاش هم توزا بعد نیست ماشینچه در حالت خوب تکنیکی نخدو گشه سای همین قکی تخ نداره میگه سودو هم میشه کمتر بود